Ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед дар канали Донтиҷи. Рӯза наварда беҳад хонаҳои фурӯшӣ бисёре аз шаҳри Душанбеани аз шаҳри Кӯлобанӣ навора бо диққат тамошо мекунем. Кадоми дар канали мо меҳмонай, ҳатман подписатсияро барои дастгирии канал фаромӯш намекунем ва дар комментария менависем ки шумо дар якӣ ҷои Тоҷикистон хона лозимай, мо кофта пешкаши шумо мекунем ва дар болои экран рақамҳои WhatsApp мо шумо метавонед дар ин номерҳо фақат барои реклама муроҷиат кунед. دوستان عزیز، نفرانی که تلگرام داشته باشید، ما تلگرام کانال شده هستیم با نام نسیم تیجی. اولین شده در این کانال یعنی که از نرخ نوای تکنیکا و ماشینا خانه ها با خبر میشوید. سیلکای تلگرام کانال در تای کامنتر ذکر شده است. اما کسا بدون پادپیسا کنید ان شاء الله که بهتر میشود. مقصد که نوارها هم در کانال میپارتیم. رحمت برای دستگیریتون. Якм хонаи фурӯшида мерем. Имрӯз 8 ноябри соли 2025 вақте ки шумо занг мезанед, числои моро аҳамият дода баъд занг занед. ин хонаи фурӯшии мо духонага мебошад ки дорои 65 метри квадратӣ масоҳати умумии хонае. хона соколния, яъне ки поёни якм этаж. об светиш проблема нестай. техпаспорт дорад. хона дар шаҳри Душанбе рӯ парои бозорчаи Зарафшон, яъне ки ҷойгирай, ноҳияи Синода. дар наздикии хона мактаб, садиқ, бозор. дӯстони азиз, ҷойгирае ки нархи хонара, яъне ҷои ҷангишт омадем, 387 000 сомон мега ки шумо метавонед дар рақамҳои рӯи экран номерошай лучи шумо дар WhatsApp бинависонед, тезтар шумода ҷавоб метаҳад. 38 22 24 80. вақте ки занг мезанед, гап занед ки номерота аз канали Донтиҷи гирифтем. ва дигим хонаи фурӯшида мерем. ин хонаи фурӯшии мо қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар тарафи 92 микрорайон, яъне якхонага дар 2 этаж ҷойгирае ки дом 4 этажаи, доми кирпичнай. масоҳати умумии хона дорои 36 метри квадратӣ. ай дӯстони азиз, дар наздикии хона садиқ, мактаби 94, яъне ки масҷиди 92 микрорайон назди хонадай. супермаркет дӯстони азиз пеши хонада ҷойгирай. шумо метавонед дар рақамҳои рӯи экран занг зада маълумоти бештара пурсон шавед. нархи хонара 480 000 сомон мега. мо бисёр гап намезанем, вақти шуморо намегирем. вақти худмонанӣ ҳар як маълумота кӯтоҳ кардан мефаҳмонем. сеюм навори мода як хонаи нимкола дохтагие ки қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, яъне дар қитъаи 6 сотиқ замине ки 7 дархона. шумо чӣ хел дар сурат дидесен, гирдиш поли маҳкамаи деволош хезондагие. бародаро хона қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб дар тарафи дедиски балниса. кадоми ҳамун тараф боша бо хушрӯтар медонад. соҳиби хона гуфтагие омадае пеш бо хушрӯтар, яъне гапзанон мекунем. нархша 155 000 сомон мега ки шумо метавонед дар рақамҳои 209 37 37 87 занг зада маълумоти бештара пурсон шавед. вақте шумо хонаи фурӯшӣ доред, дар аввали видео рақамҳои WhatsApp мо шумо метавонед роӣ кунед, мо рекламаш мекунем. ва чорум хонаи фурӯшии мо 6 сотиқ замине ки 2 дархона, як калидор, гирдиш поли маҳкам кардагие ки документош 100%. хона қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Рӯдаки 2, ҷамоати Гулистон, яъне боло шаҳри Богӣ меган. айраи калон 2.5 километр, яъне ки дуртарай. об светиш проблема нестай. номерои расияй. нархша 220 000 сомон мега ки шумо метавонед фақат дар WhatsApp муроҷиат кунед. +7 бизанед 927 767 77 81. сахранид кунед, дар WhatsApp шумо муроҷиат кунед. ҳатман аз номи канали Донтиҷи гап занед. ва панҷум хонаи фурӯшида мерем. ин хонаи фурӯшии мо қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб дар тарафи ноҳияи Сино, яъне 6 сотиқ замин. хона дар шароити хуб, яъне қарор дорад. соҳибхона гуфтагие 5 дархона, ҳаммом, ҳоҷатхонаш проблема нестай. нархша 300 000 сомонӣ мега ки яъне ки хонаи заминӣ 6 сотиқ замин. рақамҳои соҳибхона дар болои экрана метавонед шумо муроҷиат кунед. шашум хонаи фурӯшида мерем. кадоми дар канали мо меҳмонай, ҳатман подписатсияро фаромӯш намекунем ва я лайки бепла бачаи оча бизан. ин хонаи фурӯшии мо ҷош ҷои беҳтарине ки таъмири замонавӣ кардагие ва баъзе чизош, яъне хона фурӯхта мешавад. вақте хонара мехаред, ними чизош дар хона места. назди хона дар 2 та мактаб ва садиқ ҷойгирае ки
нархи хонаро 520,000 сомон мега бо муомила дорад. хона дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Синоае ки якумнатага квартира дар якум этаж ҷойгир ай. масоати умумии хона дорои 40 метри квадратӣ ай. шумо метавонед дар рақамҳои рӯи экран 918 22 22 91 ки ватсапани дорад. шумо метавонед ё ки дар ватсапш муроҷиат кунед, маълумоти бештара яъне ки пешкаши шумо мекунад. ҳафтум хонаи фурӯшида мерем. ин хонаи фурӯшии мо қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Сино дар тарафи Гипразем, яъне дом Новостройкай, доми 6 этажа. ин хонаи фурӯшии мо дар панҷум ошёна яъне ки ҷойгир ай. ду хонагаи фурӯшӣ яъне дорои 58 метри квадратӣ масоати умумии хона ай. хона балконане дорад. шумо метавонед дар рақамҳои рӯи экран 550 07 82 82 занг зада маълумоти бештара яъне ки пурсон шавед. нархи хонаро 500,000 сомон мега ки бо муомила дорад. ва шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем ки вақте ки шумо занг мезанед числои моро аҳамият дода баъд занг занед, барое ки як хеле шайбайн 1 моҳ мегзара занг задан мегира, намега ки фикр намекуна ами хона фурӯхтагӣ нестай. барои ҳамин қадр дӯстони азиз вақте ки занг мезанед числои моро аҳамият дода баъд занг занед. ин ҳаштум хонаи фурӯшии моа ки ду хонагаи фурӯшӣ дорои 40 метри квадратӣ масоати умумии хона ай. дом 6 этажа ай. ин хонаи мо дар шашум ошёна ҷойгир ай. хона қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Сино дар тарафи политехникум. хона дар мансарай дӯстони азиз, бо диққат гӯш кунед баъд занг занед, яъне ки мансардай хона. поёнтар 100 метр мактаб ва садиқ ҷойгир ай ки нархша 370,000 сомон мега ки бо муомила дорад. шумо метавонед дар рақамҳои 38 22 24 80 ки ватсапани дора метавонед дар ватсапш ё ки муроҷиат кунед, тезтар шумода ҷавоб мета. ва вақте ки занг мезанед ҳатман гап занед ки номеротонро аз канали Донтиҷӣ гирифтем. зиндаву саломат бошед дӯстони азиз, дастгириро фаромӯш накунед. наҳум хонаи фурӯшида мерем. ин хонаи фурӯшии мо ду хонага мебошад ки дорои 47 метри квадратӣ масоати умумии хона ай. дом 6 этажа ай. ин хонаи фурӯшии мо соколни ай, яъне ки падвалд ай. 3 та треза дорад, техпаспорт дорад, ремонт кардагӣ ай. хона қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар тарафи Зарафшон, яъне 300 метр боло тарафи ҳавлиё меган ки ҷои нархешда омадем, нархша 295,000 сомонӣ мега ки охири нархша дӯстони азиз дигар арзон намешавад. 3 та треза дорад хона. ватсап занг занед маълумоти бештара пурсон шавед.